Салом, бинандагони арҷманди барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ. Имрӯз ҷумъа, 20 июн аст. Ин барнома бо иттифоқи ҳамкорон дар Тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. Ҳоло бо мавзӯъҳои асосии нашр шинос шавед. Сухангӯи Кохи Сафед гуфт, президент Доналд Трамп дар масъалаи ширкати эҳтимолии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҷанги зидди Эрон дар 2 ҳафтаи оянда тасмим мегирад. Бо он асос, ки шонси ҷиддии музокирот бо Эрон вуҷуд дораду он метавонад дар ояндаи наздик барпо шавад ё нашавад, ман ҳам қарорамро дар 2 ҳафтаи дигар қабул мекунам, ки ба ҷанг ҳамроҳ шавам ё на. Як модаре бо 3 фарзанд, ки аз Эрон ба Душанбе баргаштааст, нақл кард, ки сафари заминии ӯву даҳо дигар тоҷикон 3 шабонарӯз тӯл кашид. Тасодуф буд ё қассосгирии рақибон? Дар Хуҷанд тарабхонаи маъруфе ба коми оташ рафт. Мақомот ҳанӯз шарҳе надоданд. Вазири корҳои хориҷӣ Аббос Ароқчӣ гуфт, то замоне ки ҳамлаҳои Исроил болои Эрон идома доранд, кишвараш бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сари мизи гуфтушунид намешинад. Бо ин вуҷуд ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҳамлаҳо болои Эрон иштирок намекунад, Ароқчӣ Вашингтонро дар кӯмак ба Исроил гунаҳгор кардааст. Айни замон матбуот хабар медиҳад, ки Вашингтон ва Теҳрон бо ҳам тамосҳои ғайрирасмие барпо карданд. Аз ҷумла хабаргузории Рейтерс имрӯз бо такя ба манбаъҳояш гуфт, ки Ароқчӣ бо намояндаи вижаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Стивен Витков суҳбатҳои телефонӣ анҷом додааст. Инчунин имрӯз дар Женева қарор аст гуфтугӯи раҳбарони вазоратҳои хориҷии Эрон ва Бритониё, Фаронса ва Олмон барпо шавад. Тафсилоти дигари рӯзи ҳаштуми низоъ дар матлаби аз ҳамкорам Муҳаммад Вафо Ризозода. Имрӯз рӯзи ҳаштуми ҷанги Исроилу Эрон аст. Иттиҳоди Аврупо ахиран гуфт, ки хостори сари мизи гуфтушунид баргардонидани Теҳрон мебошад ва дар Вашингтон президент Доналд Трамп гуфт, ки дар давоми 2 ҳафтаи дигар хоҳад гуфт, ки оё Амрико дар паҳлӯи Исроил вориди ин ҷанг мешавад ё на. Дар ҳамин ҳол партобҳои мушакҳо аз ҳар ду тараф ва кишварҳои даргир шаби 20 июн ҳам идома дошт. Бино ба наворҳои видеоии корбарон, рӯзи 20 июн дар пайи ҳамлаҳои мушакии Эрон истиқоматгоҳҳо дар маҳаллаҳои ҷанубии Исроил осеби ҷиддӣ диданд. Оҷонси ниматиббии исроилӣ Маген Дэвид Адом хабар дод, ки субҳи барвақти рӯзи ҷумъа дар ҳамлаҳои мушакии Эрон дасти кам 6 сокини ҷануби Исроил маҷрӯҳ шуданд. Хадамоти ёрии изтирорӣ дар ҷои оворҳо маҷрӯҳшудагони эҳтимолии дигарро ҷустуҷӯ дорад. Нахуст вазир Бенямин Нетаняҳу дар як суҳбати телевизионӣ гуфт, ки Исроил тавони асобат ба ҳама муассисаҳои ҳастаиро дорад, вале айни замон афзуд, ҳама гуна ёрии дигар ҳам мавриди истиқбол хоҳад буд. Исроил мегӯяд, маҳви имконияти Эрон барои дастёбӣ ба силоҳи ҳастаӣ ҳадафи асосии он аст ва яке аз онҳо муассисаи ғанисозии ураниуми Фордо мебошад. Ин муассиса дар зери кӯҳҳо пинҳон аст ва дастрасии Исроил ба он сахт мебошад. Мутахассисон мегӯянд, ба ин корхонаи зерзаминӣ танҳо бо бомбаҳои нуфузкунандаи сохти Амрико метавон зарба зад. Хабаргузории Тасними Эрон рӯзи 20 июн аз қавли сипоҳи посдорони инқилоби исломӣ гуфт, ки дирӯз як қароргоҳи марказии ҳарбӣ ва ҷосусии Исроилро дар наздикии маркази тиббии Сорокаи Исроил ҳадаф қарор дод. Ин бемористон дар ҷануби Исроил дар шаҳри Бершиба воқеъ аст. Исроил гуфт, ки рӯзи 19 июн ҳадафҳои ҳастаӣ дар Эрон аз ҷумла Натанз ва Исфаҳонро зарба задааст. Исроил гуфт, ки корхонаи Бушеҳр ягона корхонаи ҳастаии амалкунандаи Эронро зарба задааст, вале дертар ин изҳоротро пок кард. Кохи Сафед гуфт, ки президент Доналд Трамп дар давоми 2 ҳафта қарорашро дар бораи ширкати мустақими Амрико дар низои Исроилу Эрон эълон мекунад. Каролайн Левит, сухангӯи Кохи Сафед, рӯзи 19 июн ҳангоми қироати паёми Трамп ба матбуот гуфт: Бо он асос, ки шонси ҷиддии музокирот бо Эрон вуҷуд дораду он метавонад дар ояндаи наздик барпо шавад ё нашавад, ман ҳам қарорамро дар 2 ҳафтаи дигар қабул мекунам, ки ба ҷанг ҳамроҳ шавам ё на. Левит гуфт, ки президенти Амрико ба ҳалли дипломатии ин низоъ бо Теҳрон бартарӣ медиҳад, вале ҳадафи калидӣ ин аст, ки Эрон ба силоҳи ҳастаӣ даст наёбад. Ин дар ҳолест, ки Эрон мегӯяд барномаи ҳастаияш хосияти таслиҳотӣ надорад. Ҳамлаҳо болои Эрон сабаби тарки ин кишвар кардани садҳо хориҷиҳо аз ҷумла тоҷикистониҳо шудааст. Шумори дақиқи шаҳрвандоне ки ба Тоҷикистон баргаштанд маълум нест, вале бино ба хабарҳои мухталиф шуморашон даҳо нафар гуфта мешавад. Тоҷикистониҳо бо кӯмаки ситоди сафорат дар Теҳрон тавассути роҳҳои заминӣ аз сарҳади Эрон бо Озарбойҷону Туркманистон берун мешаванд. Дар ин бора ҳамкоронам Иршод Сулаймонӣ ва Барот Юсуфӣ аз Душанбе гузориш медиҳанд. Бо вориди рӯзи ҳаштуми худ шудани даргириҳои мушакӣ миёни Исроил Эрон, ҳанӯз парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Эрон барқарор нашудааст. Ин дар ҳолест ки садҳо тан шаҳрвандони ду кишвар мехоҳанд ба ватани худ баргарданд. Эрон аз рӯзи 13 июн пас аз ҳамлаҳои фазоӣ ва мушакии Исроил ҳарими ҳавоии худро бастааст ва ҳама гуна парвозҳо лағв шуданд. Ҳоло ягона роҳи берун шудан аз Эрон ва ворид шудан ба ин кишвар роҳҳои заминӣ аз тариқи кишварҳои ҳаммарзаш аст. Ширкати ҳавопаймоии вориши Эрон барои бурдани шаҳрвандони эронӣ ва онҳое ки қасди сафар ба ин кишварро доранд аз Душанбе ба шаҳри Ишқободи Туркманистон парвози чартерӣ ташкил мекунад. Аммо ба гуфтаи масъулони ин ширкат ин парвозҳо яктарафа буда, аз Ишқобод ба Душанбе парвозҳо сурат намегирад. Сафорати Тоҷикистон дар Эрон барои берун кардани шаҳрвандони Тоҷикистон ситод ташкил карда, онҳоро марҳила ба марҳила ба ватан баргардонда истодааст. Аз ҷумла рӯзи 16 июн наздик ба 30 шаҳрванди Тоҷикистон аз тариқи марзи Туркманистон ба Тоҷикистон фиристода шуданд. Ин афрод умдатан бемороне ки барои муолиҷа рафта, донишҷӯён ва занону кӯдакони дипломатҳо буданд. Гулрухсор Сатторова яке аз бонуҳое ки бо се фарзандаш дар ин ҳайат рӯзи 19 июн пас аз се шабонарӯз ба Тоҷикистон расидааст, ба Радиои Озодӣ гуфт ки онҳо аз Теҳрон то марзи Туркманистон дар 24 соат расиданд. Баъдан аз Ишқобод бо қатор ба Ӯзбекистон дар 12 соат омаданд ва аз марз то Бухоро ва аз Бухоро бо такси то марзи Тоҷикистон дар Турсунзода баъди беш аз 10 соат расиданд. Ба гуфтаи Гулрухсор ин ҳайати онҳо иборат аз 6 мард, 9 кӯдаки то 18 сола ва 10 зан буд. Ин зан мегӯяд барои берун шудан аз Эрон ду роҳ пешниҳод мешавад ки яке марзи Туркманистон ва дигаре Озарбойҷон аст. Як тоҷири тоҷики дигар дар ҳамин фурудгоҳ ба мо гуфт ки 20 рӯз пеш аз Эрон омадааст ва барои дирӯз билети баргашт дошт ва бояд парвоз мекард. Ин тоҷир мегӯяд ҳамсару кӯдаконаш дар Эрон дар як минтақаи наздик ба Теҳрон зиндагӣ мекунанд ва аз дирӯз интернет дар Эрон қатъ шудааст ки бисёр бо мушкил бо онҳо тамос барқарор мекунад. Ҳодисаи тасодуфӣ буд, натиҷаи рақобати афроди манфиатдор ё беэҳтиётӣ. Як рӯз баъди сӯхтор дар як тарабхонаи маъруфи шаҳри Хуҷанд ҳам мақомот ин мавзӯъро расман шарҳ надоданд. Маълум нест ресторане ки онро бо номи киштии Темурмалик мешинохтанд бо чӣ сабабе дар пайи сӯхтори 19 июн пурра нобуд шудааст. Дар ин бора ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Масъулони шабакаи тарабхонаҳои яккасарой дар шаҳри Хуҷанд пайи поккорӣ ва ба тартиб овардани яке аз толорҳои сӯхтаашонанд. Тарабхонаи маъруф ба киштии Темурмалик соати тақрибан 16 рӯзи 19 июн оташ гирифт ва чандин толору ҳуҷраҳояш сӯхта нобуд гардид. Масъулони тарабхона рӯзи 20 июн саргарми бартараф кардани паёмадҳои ҳодиса буданд ва омода нашуданд воқеаро шарҳ диҳанд. Ба гуфтаи баъзе аз шоҳидон, сӯхтор аз ошхонаи тарабхона сар зада ҳамаи иншоотро фаро гирифтааст. Ин тарабхона барои гузаронидани тӯю маъракаҳо истифода мешуд. Сарони он дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштаанд ки осеби сӯхтор ба зудӣ бартараф карда хоҳанд шуд. Дар ҳамин ҳол кормандони хадамоти оташнишонии вилояти Суғд ҳам омода нашуданд дар бораи ин ҳодиса суҳбате кунанд. Яъне то замони нашри ин гузориш сабаб ва ҳаҷми зарар маълум карда нашудааст. Фақат гуфта мешавад ки касе дар ин ҳодиса зарар надидааст. Ин тарабхона моҳи апрели соли 2019 бо иштироки раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуда ва яке аз рамзҳои таърихи Хуҷанд дониста мешуд. Тарабхона аз ду ошёна ва таҳхона иборат буда, дар соҳили дарёи Сир ва шафати боғи Камоли Хуҷандӣ сохта шудааст. Масоҳати умумии тарабхона 631 метри мураббаъ буда, дар он беш аз 50 кас кор мекарданд. Аввали моҳи апрели имсол се президенти Осиёи Марказӣ низ баъди чорабинии наврӯзӣ меҳмони он шуданд. Ин бори аввал нест ки бахшҳои шабакаи тарабхонаҳои яккасарой ба коми оташ мераванд. Моҳи январи соли 2022 низ яке аз толорҳои марбут ба он оташ гирифта буд. Масъулони вазорати корҳои дохилӣ он вақт гуфта буданд ки тарабхонаи яккасарой дар Душанбе ба сабаби беназорат гузоштани кондитсионер сӯхтааст. Тарабхонаҳои яккасарой аз бузургтарину гаронтарин толори баргузории маросимҳои арӯсӣ дар шаҳри Душанбеву Хуҷанд ба шумор меравад. Сӯхтори биноҳо ва бозорҳо дар Тоҷикистон падидаи нав нест. Мақомот бештаре аз ин ҳодисаҳоро ба риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ё расиши кӯтоҳи ноқилҳо рабт дода, баъзеро амали барқасдона гуфтаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. 3 моҳ пас аз ҳамлаҳои сахти лафзӣ дар интернет ба як хонаводаи зодаи Тоҷикистон, ки мақомоти Тотористон ба онҳо имтиёзи хонахарӣ додаанд, сарвари ин оила боздошт шудааст. Муҳиддин Холзодаро Кумитаи тафтишоти Русия бо гумони талош барои гирифтани имтиёз аз роҳи қаллобӣ боздошт намуд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҷузъиёти хабар пурсидам. Моҷарои тақдими хона аз он ҷо шурӯъ шуд, ки ҳукумати шаҳри Нижнекамск дар Тотористон ба хонаводаи Муҳиддин Холзода ва ҳамсараш Малика Тоирова, ки 4 фарзанд доранд, хона ҳадя кард. Агарчи онҳо зодаи Тоҷикистон ҳастанд, аммо шаҳрвандии Русияро доранд. Акси тақдими сертификати хариди хонаи арзон аз дасти Рамил Мулин, шаҳрдори Нижнекамск, дар интернет бо хашму интиқоди густурдаи шаҳрвандони Русия рӯбарӯ шуд. Онҳо мегуфтанд, оилаи тоҷик сазовори гирифтани имтиёз нест ё мақомоти Русия худиҳоро монда ба бегонаҳо хона медиҳанд. Кӯмаки ҳукумати Тотористон фақат ин буд, ки хонаводаи тоҷик ҳангоми хариди хона 35% онро арзонтар ба даст меовард. Баъди ҳаёҳу дар интернет Александр Бастрикин, раиси Кумитаи тафтишоти Русия, ки аз сиёсатмадорони муҳоҷирситез номида мешавад, аз мақомоти интизомӣ хост қазияро тафтиш кунанд, ки то куҷо қонунӣ аст. Ӯ гуфта буд, мардуми эҳтиёҷманди хона аз ҳисоби мардуми таҷрӯӣ солҳои дароз дар навбатанд, вале қарори додани хона ба фоидаи оилае ҳал шудааст, ки дар гузашта муҳоҷир буд. Зоҳиран зери ин фишори раҳбари баландпоя мақомоти интизомӣ ва тафтиши қарор дар бораи тақдими хона ба хонаводаи муҳоҷирони тоҷик сар карданд. Муҳиддин Холзода аз 11 солагиаш дар Русия зиндагӣ мекардааст ва бо ҳамсару фарзандонаш ҳама шаҳрвандони Русия буданд ва зоҳиран ҳеҷ тасаввур ҳам намекарданд, ки кӯмаки ҳукумати Тотористон ба сарашон як бало меорад. Ва суоли дигар аз ҳамкорам дар бораи сабабҳои ин гуна амалкарди мақомоти Русия буд, ки чаро дар масъалаи кӯмак ба муҳоҷирон ҳассосият нишон медиҳанд? Ин аввалин бор нест, ки зодагони Тоҷикистон ва шаҳрванди Русия бо сабаби гирифтани имтиёз ва ё хона мавриди пайгард қарор мегиранд. Моҳи феврали ҳамин сол Кумитаи тафтишоти Русия маъмурияти ҳукумати ноҳияи Митиширо ба ҷавобгарӣ кашид, ки ба хонаводаи Таҳмина Самадова ва Рамазон Раҳимов, волидони 7 фарзанд, хона тақдим карда буданд. Баъдан ба зидди модари ин хонавода бо иттиҳоми қасди ҷиноят ва ё омодагӣ ба ҷиноят ва ё тақаллубкорӣ парванда боз карданд. Айни ҳодиса бо хонаводаи Акрам Масаидов, сарвари оилаи серфарзанде дар вилояти Свердловск рух дод, ки ба ӯ ҳам хона доданд ва баъдаш тафтишу кашокаши ин оилаи тоҷик ба идораҳои давлатӣ дар Русия сар шуд. Яке аз сабабҳои ин гуна муносибати мақомоти Русия бо муҳоҷирони тоҷикро ба ҳамла ба Крокус рабт медиҳанд, ки дар он ҳамлаи террористӣ бештар аз 140 нафар кушта шуданд ва мақомоти Русия 4 муҳоҷири тоҷикро гумонбари асосӣ эълон карданд. Баъди ин ҳодиса дар моҳи марти соли 2024 муҳоҷирситезӣ дар Русия ба авҷи аъло расид ва дар ин миён мардуми тоҷик ҳам бештар ҳадаф гирифта шуданд ва аз парвандаи нав ҳам бармеояд, ки ҳамчунон ҳадаф ҳастанд. Ташаккур ҳамкорам Тоҳири Сафар дар бораи моҷарои тақдими хонаи арзон ба оилаҳои тоҷик дар Русия ва сипас ба бало гирифтор шудани онҳо суҳбат мекард. Бинандагони арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. Сипосгузорем, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Барои хабару гузоришҳои бештар ба сомонаи Радиои Озодӣ, саҳифаҳои иҷтимоии мо дар Фейсбуку Телеграм, Ютубу Инстаграм ва Иксу Тикток муроҷиат кунед. Ва агар худи шумо ҳам шоҳиди хабару ҳодисае шудед ва ё аксу наворе доред, ҳатман ба мо фиристед. Суроғаҳои мо дар сомонаи озодӣ.орг ва ҳама саҳифаҳои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо.